бар асоси натиҷаҳои расмӣ ва ниҳоyӣ эътилофи иқдоми ман ба раҳбарии Пашинян дар интихобот беш аз 70% овозҳоро ба даст овард. Комиссиони марказии интихоботҳо рӯзи 10 декабр гуфт, ки бар асоси натиҷаҳои ниҳоyии овоздиҳӣ, ки рӯзи 9 декабр баргузор шуд, эътилофи иқдоми ман бо касби 74% овозҳо барандаи интихобот эълон мешавад. мо аллакай ба як ҳадафи калидии худ даст ёфтем. ин ҳам интихоботи воқеан озод, шаффоф ва интихоботи демократӣ аст. вале бузургтарин мақсади мо дар оянда ин тақвияти сохтории демократия дар Арманистон аст. ҳоло Пашинян бо касби аксари кулли раъи тарафдорон барномаи мубориза бо фасод ва ислоҳот дар иқтисодро пеш мебарад. Интихобот 9 моҳ баъди он баргузор шуд, ки садҳо ҳазор сокини Арманистон ба хиёбонҳо рехта ба тағйири сулҳомези ҳукумат ва ислоҳоти демократӣ дар кишвар даъват карданд. собиқ ҳизби ҳокими ҷумҳурихоҳ дар интихоботи ахир 4.7% райҳоро ба даст овард ва аз ҳаққи ворид шудан ба парлумони иборат аз 101 курсӣ маҳрум шуд. барои узвият дар маҷлис бурдани 5% райҳо зарур мебошад. рақиби наздиктарини эътилофи иқдоми ман ҳизби шукуфоии Арманистон 8.3% раи мардумро соҳиб шудааст. баъди ин ҳизб бо 6.4% райҳо ҳизби муттафиқи Пашинян Арманистони рӯшан қарор гирифт ва ҳизби собиқадори Дашнаксутун танҳо 3.9% овозҳоро соҳиб шудааст. комиссиони интихоботӣ гуфт, ки бар асоси натиҷаҳои муқаддамотӣ дар интихобот 48.6%, яъне 12% камтар назар ба интихоботи апрели соли 2017 иштирок карданд. интихоботе, ки дар он 2.6 миллион шаҳрванди қобили рай ҳаққи ширкат карданро дошт, аз ҷониби нозирони Созмони амнияту ҳамкории Аврупо назорат шуд. мо дар бораи муҳити бисёр хусаи интихоботӣ огаҳ ҳастем, вале мо бояд комилан бетараф ва мустақил бошем. мо наметавонем нисбати кадом ҷонибе муҳаббат нишон диҳем. мо дар ин ҷо ба хотири он омадем, ки мувофиқати интихоботро бо меъёрҳои байналмилалӣ ва ҳам қонунҳои интихоботии Арманистон назорат кунем. шарҳу арзёбиҳои сиёсиро бигузор дигарон кунем. Пашинян, ки мегӯяд дар андешаи эҷоди як ҳукумати озод аз фасод асту дар фикри пешрафти иқтисодии кишвар мебошад, гуфтааст эҷоди равобити наздик бо Русия ва ҳам Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Иттиҳодияи Аврупо аз ҳадафҳои ӯ дар мақоми раҳбари ояндаи кишвар мешавад.